Дуруд, бинандаҳои арҷманд. Ин барномаи «Вожаварз» аст ва дар барномаи мо таҳлил ва тафсири вожаҳои соҳаи кӯҳнавардӣ ва сайёҳӣ идома доранд ва ин шом низ мо кӯшиш мекунем, ки чанде аз вожа ва истилоҳро дар ин самт мавриди таҳлили баррасӣ қарор бидиҳем. Ва айни замон ман меҳмонони ин шоминаи барномаро барои шумо шинос мекунам: Нуралӣ Хоркашов, шоир ва вожашиноси мо, намояндаи Федератсияи футболи Тоҷикистон, ноиби раиси Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон Бобомурод Мирзоев ва коршиноси ҳамешагии мо, сардори шӯъбаи номгузорӣ ва танзими истилоҳоти Кумитаи забон ва истилоҳоти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, номзади илмҳои филологӣ устод Раҳим Зулфониён. Хуш омадед! Ва, дӯстони азиз, дар як гӯшаи дигари студияи мо ҷойгузини Фирдавси Хурсанд, албатта муваққатан, Ҳумоюншоҳи Суҳробшоҳ ҳам ҳузур доранд. Ҳумоюншоҳ, самимона шуморо ҳам шодбош мегӯем барои барнома. Ва чун ҳамешагӣ дар он гӯшаи телевизиони «Варзиш» он нафаре ки менишинад, албатта моро бо гуфтаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ва албатта ҳуши маснуӣ шинос мекунад. Ва умедвор ҳастем, ки дар бари Ҳумоюншоҳ ҳуши маснуӣ ҳам нишастааст, албатта рамзӣ, ва гуфтаҳои ҳуши маснуиро ҳам Ҳумоюншоҳ барои мо шумо муаррифӣ хоҳад кард. Хуб, дӯстони азиз, ин шом мо кӯшиш мекунем, ки чанд вожа ва истилоҳро мавриди таҳлил қарор бидиҳем. Ва ман нахуст аз коргардон хоҳиш мекардам, ки калимаи спелеотуризмро барои мо шумо нишон бидиҳанд. Хуб, албатта дар соҳаи кӯҳнавардӣ ин калима калимаи маъмулӣ аст, шояд барои мо шумо норӯшан аст андаке. Ва нахуст ман аз Бобомурод сараввал хоҳиш мекардам, ки дар бораи ин калима мухтасаран гуфтаниҳои худро ироа бидоранд, он гаҳ мо ба таҳлил ва тафсири ин вожа хоҳем гузашт. Марҳамат. Вожаи спелеотуризм, ки мо ҳозир дар ин барнома таҳлил менамоем, моро дар вақти талаффуз кардан ва дар намуди ин риштаи варзиш, намуди варзиши сайёҳӣ, ки мо онро тарҷумаи ғорҳо ё ки ҷариҳо, ҳамин тавр ном мебурдем. Аз вақте ки Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон ҳамин намуди варзиши сайёҳӣ дар Тоҷикистон эътироф шуд ва ба қайд гирифтем, яке аз намудҳои варзиши сайёҳӣ дар қатори кӯҳнавардӣ, пиёдагардӣ, аспсаворӣ ва сайёҳии обӣ ин спелео аст. Спелео ин дигар намудҳои варзиши сайёҳӣ бар ин шаш категория дорад, аз як то шаш категория. Он ҳам дар ду самт, дар ду шоха мусобиқаҳоро мо дар он ҷо истифода мебарем. Яке сайёҳӣ спелео хатсайрҳо ҳаст ва дар он спелео масофа, яъне дистанция, яъне чӣ қадар, агар мо дар ин намуд ғорҳое ҳастанд, ки чӣ қадар чуқурӣ доранд, ва ғорҳое ҳастанд, ки онҳо масоҳат, масофаашон хеле дароз аст, ҳатто то 5, 6, 10 километр, яъне ҳамин хел ҳаст, ки ба таги кӯҳҳо мераванд ё ки дигар ҷо. Ва дар ин ҷоҳо ҳам хатсайр намуд ва ҳам масофаро мо истифода мебарем ва мусобиқаҳоро мегузаронем. Ҳатто мусобиқаҳо ҳам гузаронда мешавад? Ин спелео як намуди мусобиқаи варзиши сайёҳӣ аст, яъне дар як ҷое ки мисол чуқурӣ ҳаст, ҳамон ғорҳое ки спелео мо мегӯем, вақте мо варзишгаронро мебарем, ки бо ҳамон асбобу анҷомҳое ки ҳаст, банд ва дигар таҷҳизотҳои варзиши сайёҳӣ, ки тезтар ба поён мефарояд, аз рӯи қоидаҳо, бе ягон ҷарима, ки ба боло мебарояд, ҳамон вақту соат шудати ин масофаи спелео масофавӣ, яъне дистанция спелео. Ва дигар намудаш ин, гуфтем, масофаи дароз аст, ки чӣ қадар меравад, ҷои душворгузар аст, яъне ғорҳои душворгузар аст. Ҳатто дар он ҷоҳо ки одам ба як душворӣ мегузарад, рафта ба охираш мерасад ва гашта меояд, ё мумкин ин як рӯз мекашад ё 2 рӯз мекашад, ҳамин тавр аст. Ва вақте ки ҳастанд нафарон варзишгароне ки ҳозир ҳоло мо дар Тоҷикистон ҳоло мусобиқа нагузарондаем дар ин сол ва имсол ният дорем ки мо ин мусобиқаро дар чанд ҷойҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд ва медонанд ва мо дидаем, дар он ҷо ин мусобиқаро гузаронем. Хуб, як шарҳи мухтасарро дар ин ҷо шунидем. Ман фикр мекунам ки мо чизеро барои худ аз гуфтаҳои Бобомурод ҳам гирифтем. Хуб, Ҳумоюн Марамат, шабакаҳои иҷтимоӣ дар ин маврид чӣ мегӯянд ва ҳуши маснуӣ чӣ мегӯяд? Хоҳиш мекунам. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ атрофи калимаи спелеотуризм хеле ҳам андешаҳо зиёд буданд. Иршод Сулаймонӣ мегӯяд, ки спелеотуризм ғорнавардӣ мешавад. Умед Ҷайҳонӣ гуфтааст, ки спелеотуризмро хуб мешавад, ки ғорнавардӣ гӯем. Далер Вализода гуфтааст, ки спелеотуризм ғоргардӣ ё ин ки ғоркобӣ мебошад. Сироҷиддин Ниёзӣ гуфтааст, спелеотуризм сайёҳати ғорӣ. Як нафари дигар бо исми Меҳрубон Сафаров гуфтааст, ки спелеотуризмро хуб мешавад ғорпаймоӣ гӯем. Инчунин мо аз ҳуши сунъӣ ҳам пешниҳод кардем, дархост кардем ва ҳуши сунъӣ ба мо ин гуна пешниҳодҳоро кард. Калимаи спелеотуризм аз калимаи юнонии спелеон, яъне ки ғор гирифта шуда, маънояш сайру сайёҳат ва омӯзиш дар ғорҳо мебошад. Барои бо тоҷикӣ ғортуризм ё ин ки сайёҳати ғорӣ мегӯем, ба забони форсӣ ё ин ки эронӣ бошад ғоргардӣ ё ин ки ғорнавардӣ. Ғорнавардӣ, ғоргардӣ, аслан спело ғор аст. Дуруст? Дуруст. Хуб, ана атрофи мана ҳамин калимаи ғор мо бояд мо шумо як истилоҳе, як вожае бисозем. Хуб, Нуралӣ, чӣ андеша доред? Бобомурод ба ҳар сурат андешаҳои худро бадтар мекунанд, чунки он кас тафсир кардан, таҳлил кардан. Мехостам шумо андешаҳои худро бигӯед онга. Аз оне ки масалан дар ғорҳо зиёд гаштаед, ҳа Нуралӣ? Дар Шурободи кӯҳистони хеле зиёд. Хонамон дар лаби ғор аст. Леки масалан аз оне ки устод калимаи спелеотуризм ин вожаи сохта аст, аз ду қисмат ибора аст. Хеле ки гуфтанд ки спелео ин ғор ва туризм сайёҳӣ ё ки гардишгарӣ гуфтем, худмона гуфтем ва ғор навардӣ гуфтанд, чӣ хел гуфтанд. Масалан беҳтар мешавад ки ман фикр мекунам масалан ба забони бибинем ки ҳамин калимаи ғор дар забони тоҷикӣ кадом хуб гузинаҳои дигар ё ки синонимҳои дигарро агар бинед, ғор мегӯем, мағок мегӯям, мағора мегӯем ва каҳф ҳам мегӯем. Агар ҳамон асҳоби каҳф аст, ҳамон қисса ҳам ҳаст, инҷо ба шакли вай меравад. Ман фикр мекунам ки дар нисбат ба калимаи масалан ғоргардишгарӣ ё ки ғорнавардӣ беҳтар аст калимаи мағорагардиш ё ки мағорагардиш ё ки мағорак гардиш, аз оне ки масалан мағор, мағорак ва каҳф ҳам ки гуфтем, каҳф дурусттар набуд, лекин ман пешниҳод мекунам ки масалан мо метавонем ки аз оне ки масалан ҳамин калимаи мағорагардиш ҳам бори ҳама ин маъниро мекашад, мо метавонем масалан ҳамин калимаи чӣ гуфтем спелеотуризма мағорагардиш гӯем, мағорагардиш, мағорагардиш, чунки мағора ҳамун ғор аст. Агар ҳозир чӣ хеле ки гуфтанд ва ҳозир дар бораи ғор мо ҳам аслан то ҳозир давоми чанд соле ки фаъолият дорем онро ғорсайёҳӣ мегуфтем. Камтарак ҳамин калима ғор гуфтан, мисол ман тарафдоре ки мағор ҳозир гуфтан, агар ин ба якдигар синоним бошанд, мағора сайёҳӣ ва мағоранавард, ин ду калима мағоранавардӣ не, аз оне ки мо масалан туризма гуфтем ки сайёҳӣ, гардишгарӣ гуфтем, хай ту қадар зиёд фикр кардан дар кор нест. Гуфтем ки спелеотуризм мағорагардиш, мағоранагардӣ, мағоранавардӣ ё ки мағорагардӣ, ба фикрам ки ҳамин маъниро метавонад. Фақат дар ҳамин ҷо сайёҳӣ ё ки навард, ё ки гуфтем ҳамун мағорагардиш. Хай бо устод, устод сукут накунед, хоҳиш мекунам. Сукут неву, дуруст аст ки Спелеотуризм ин аз решаи спелеология агар гирем, ҳамин хел фан ҳаст ва ин ғоромӯзӣ садсолаҳо беш дар ғоршиносӣ аст, ғоромӯзӣ аст ва ғор хеле миёни тамоми ҳамзабонони мо ҳам маъмул аст. Дар адабиёти ҳатто классикиву муосирамон, дар назми шоирон хеле маъмул аст, ки дар ғорҳо, дар ғорҳо гуфта, ҳатто аллоиқ ҳам ба ёд оварда мумкин. Ва ғор хеле калимаи маъмул аст. Хунук аст. Калимаи тоҷикӣ зебои ноб аст. Устод, ман ба калимаи тоҷикӣ буданаш шубҳа надорам, аммо ба калимаи хунук буданаш. Вай ба назари шумо хунук метобад. Ҳамон ғор худаш ҷои хунукиву ҷои торикӣ аст. Агар ҳатто шунавандагону бинандагон агар масалан норизоӣ кунанд, ба гуфти мана норизо мегӯяд, аз ғор дида мағор хуб аст. Не, бисёр чиз гуфтам мумкин. Ин мағора ки як ҷузе аст, ки бубинед, калимаи мағор худаш дар русӣ сплесе мегӯянд, яъне парпана. Ин тамоман ба вай мекашад бисёр гӯяндагона, шунавандагона. Чӣ гуноҳ дорад калимаи ғор, модоме ки ин қадар садсола беш ва аз ин беш маъмул асту мо аз ин калима дар забони адабии меъёр маъмул, дар забони илм маъмул, аз ин рӯ кашем? Устод, ман ҳоли ҳозир масалан қабул, устод, аммо масалан чӣ гандагӣ дорад? Чӣ гандагӣ дорад, агар мо гандагию нарзиш дар ин ҷа не. Шумо масалан аз ҷиҳати зебоӣ агар ма фикр мекунам, агар не, устод, бахшиш, агар аз лиҳози масалан талаффуз ё ки гӯем мағорагардиш, малеҳият, зебоӣ, ин камтар хуб ман мефаҳмам, ки на ба ҳама мафҳум аст, ҳама намефаҳманд ҳозир. Аммо бубинед, ки агар ба луғати забони тоҷикӣ ҳам назар кунем, ба ҳамун нигоҳ кунем, ино синоними якдигар ҳастанд, устод, дуруст ё ки не? Мағора, мағок, каҳф ҳам ҳатто ба ҳамин каф арабиаш. Каф арабӣ аст, вале асҳоби каф амо ҷораҳои кафаша. Хуб, мо кафаша фақат гап дар сари, устод, гап дар сари ду калима рафтис аст. Гап дар сари калимаи мағок ва мағора, ки сирф калимаҳои тоҷикӣ ҳастанд. Ман фикр мекунам, ки дар ин калимаҳо дар байни соҳибони забон ҳам серистеъмол ҳастанд. Шумо мағора гуфта, устод, шояд мана ҳамун зағорабандие ки ҳаст. Мо ҳамаша ман гуфта боз мегӯям, ки 150% ғор ҳам дар забони илм, ҳам дар забони муошират ва ҳам дар илму фарҳанг ғор серистеъмол аст. Ба ин, устод, ҳеҷ кас шак надорему. Дуюм, модоме ки як истилоҳ аллакай маъмул аст, мо ниёз надорем, ки аз худ мағорагардӣ ё ки мағоранавардӣ гӯем, барое ки тамоми ҳамзабонои мо, тамоми ҳатто дар фарҳангҳои ҳатто пеш аз инқилоби бухороӣ мо истилоҳи ғорнавард, ғорпаймо, ғоршиноса метавонем вохӯрем. Ин як. Дуюме, ки решаи калима дар забон, доираи забонҳои ҳиндуаврупоӣ ба ҳама маълум аст, ки русо гора мегӯд. Мо ҳамин ғори суғдие, ки ман ҳамин маънои кӯҳ. Не, устод, дар тоҷикӣ будани ин калима ягон ҷои шак шубҳае нест. Ман фақат гуфтам, ки калимаи ғор андаке хунук аст барои Хунук нест. Садриддин Айнӣ ҳам ғорҳое, ки дар Бухоро тасвир кардааст, ки аз он ҷо як аҷина мебуромаду гӯё, ҳолон ки аз он ҷо як шамол хуштак кашида мебуромад, бисёр боимаъно буд. Ғор гуфтааст, нагуфтааст, ки мисол мағор. Барои ҳамин бибинед, ҳатто пеш аз инқилоби Бухоро ин калимаҳо дар забони адабии меъёри мардум Устоди азиз, мо ба оне ки ҳамин шурӯъ аз ҳам дар адабиёти, агар Аҳмади Донишам ки хонем, дар он ҷо ҳам ин калима ҳаст. Хоб, Наводирулвақоеъ ё ки Таърихи Табарирам ки хонем, дар ҳамун ҷо ҳам калимаи ғор истифода шудагӣ аст. Ва биёем агар ин тарафтар, шурӯъ аз Садриддин Айнӣ, Ҷалол Икромӣ, Раҳим Ҷалил то устод Ҳама калимаи ғорро истифода бурданд ва дар ин ягон ҷои шак шубҳае нест, ки ба касе ки масалан тоҷик бошад, маънии калимаи ғорро мефаҳмад. Аммо танҳо ба хотири оне ки масалан калимаи мағок ё ки мағора зеботар садо медиҳад, гӯшнавозтар аст, ман аз ҳамин лиҳоз масалан пешниҳод, хайр, фикри шахсии ман аст, ман пешниҳод мекунам ки бобомурод ангӯш кунем, чунки мутахассисанд, масалан сару кор доранд. Ҷузъҳои ғор буда метавонанд, лекин ғор бошад. Ҳамин калимаро барои он ҳозир барои ҳамин тарҷума ва вожаварз мондем, ки тӯли ҳамин чанд соле ки федератсия фаъолият дорад, мо дар тамоми ҳуҷҷатҳо, дар тамоми эълонҳо онро ҳатто дар кумитаи варзиш ҳам, дар намудҳои варзиши сайёҳӣ ҳам ғор тарҷума карда, дар он ҷо ғор сайёҳӣ мондем. Дар ин ҷо мо ҳам медонистем, мефаҳмем, ки тарҷумааш ҳамин чиз аст. Лекин гап дар саре ки ҳамин сайёҳии ғорҳо, яъне ғорсайёҳӣ ба монанди сайёҳии кӯҳӣ, кӯҳнавардӣ як самти дилчаспу масалан сайёҳӣ ва як намуди сайёҳати хубе аст. Вақте ки инсон хеле ба кӯҳҳо мебарояд ва доим мехоҳад, ки дигар ҳар ҳафта ва ҳар моҳ равад, ҳамин ғорҳо ҳам ҳамин хел ҳаст. Онҳо мераванд вақте ки чанд бор мо ҳам рафтем ва дигарҳо ҳам суҳбат мекунанд, дар он ҷо ҷоҳое ҳаст, ки ҷоҳои тамошобоб аст, зебо ҳаст. Ва мақсад ҳамин ки агар ҳамин калима ҷое ҳаст, ки талхат мекафад. Бале, бале, ҳамин як чизе ҳаст, ки боз одаме ки медонад, мехоҳад ки равад. Барои ҳамин як чизи тарҷума кунем, ки ҳамин чиза дар бар бигирад, яъне дар он ҷо яъне ғор сайёҳат гуфте, калимаи мо ғор сайёҳӣ мондем. Акн инҷа бин, мағоргардӣ, туризма мо гардишгарӣ гуфтем. Бигзор вай бошад, лекин истилоҳи соҳаи масалан кӯҳнавардӣ метавонад аллакай дар самти худаш аз калимаи сайёҳӣ ҳатто гурез карда, гардишгарӣ, гардиш ва решаи гардӣ кати метавонад истифода барад. Устод, аз ғор гурехтан дар не, шоир дар баъзе ҳолатҳо истифода мебарад. Бошад, чӣ нависам инҷо ман? Ғор сайёҳӣ, як ғор сайёҳӣ, хуш. Ғорнавардӣ, аввал ғорнавардӣ нависе. Ғорнавардиш тоҷикитар аст. Бале, ғорнавардӣ. Чунки унҷа ҳама корҳое ки ғорсайёҳӣ дорад, ғорнавардӣ ҳам мешавад. Ғорсайёҳӣ дуюмаш. Ғоргардишгарӣ. Акун ғоргардишгариш бутун дароз мешавад. Кӯтоҳака ғоргардӣ гуфтан мумкин. Тумтароқ мешавад, устод? Акун не, тумтароқ неву на ҳама истифода бурда метавонад. Варзиши ғоргардӣ. Чаро не? Ман ҳамон мағоргардие ки Нуралӣ пешниҳод карданд, воқеан малеҳ ҳаст, бисёр хуб аст, устод. Ҳатто дар забони мардум, дар забони мардум ман ҳамин ғортуризма, ғорсайёҳӣ, ғорнавардӣ, оне ки мардум ё ки сафи ҷавонон худашон меранд як ғора барои мисол тамошо кунанду чиз, оно мегӯянд мо ғортамошо рафтем. Яъне медароянд, гуфти шумо, то нимаш мерам, воима зер мекунад, хафо мегардад, ин ғортамошо аст барои онҳо. Бошад, агар гап дар сари устод, гап дар сари навиштем, ғорнавардӣ ва ғорсайёҳӣ навиштем, ман иктифо мекунам акнун ба ин чиз. Хуб, агар сирф гап сари ду калима равад, калимаи спелео ва туризм, воқеан аз ҳамин зовияҳо мо шумо бояд андеша кунем ва як истилоҳе бисозем ё вожа истилоҳе бисозем, ки ба ҳамин чиз наздик шавад, ва фикр мекунам, ки дуруст ҳам шуд. Ғорнавардӣ, ғорсайёҳӣ ва ба ҳар сурат пешниҳод кардаи Нуралӣ ҳам не, якум вай дар забони шеъру шоирӣ метавонем ҳазору як намуд чиша гӯем. Лекин мо аз лиҳози шеърӣ нагуфтем, устод, мо аз лиҳози шеърӣ нагуфтем, мо аз лиҳози мисол мегӯм, барои чи, барои ки масалан биё, устод, устод, бинед, ҳамин даст болои сина монда мегӯем да, масалан ба нигоҳи ман аз ғор сайёҳӣ ё ки ғорнавардида масалан Мағорагардиш, мағора, мағор боз як рай. Мағорагардӣ буду мағорагардиш. Бале, зеботаран, устод. Хайр, қабул накунед, майли. Не, барои ки ин оҳиста оҳиста баъдан мардум мефаҳмад, ки ҳамин ман шак, ман, масалан, бовар дорам, ки аксарияти мардуми мо мефаҳмад, ки, масалан, ҳамун ғор, мағора ҳар душ як чизанд. Қариб як чиз недия, барое ки мағора метавона маънои чуқуриам тиҳад, а ин ғор бевосита инашам. Қабул, устод. Не, не, дигар ғор даромадагӣ ҳастӣ? Е, ҳазор бор ғалтидагӣ, набаромадагӣ, баровардагӣ. Ду калимае ки ҳаст, ғорнавардӣ ва ғорсайёҳӣ, мо метавонем аз нуқтаи регламенти федератсияи варзиши, Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ, метавонем дар ҳамон қолаб, ки дар регламент ҳаст, спелео туризм мо мутобиқат мекунад. Бошад, қабул. Яъне спелеотуризм, ғорнавардӣ ва ғорсайёҳӣ. Акнун меравем сари як ибораи дигар, ибораи конный туризм, ва аз коргардонам хоҳиш мекардем, ки ин ибораро барои мо шумо нишон бидиҳад. Мана чор сайёҳи хеле ҳузарф, ки болои асп дар манзараи кӯҳҳо намоён ҳастанд. Ин конный туризм аст. Хуб, акнун конный туризм, албатта, ин ҷо вожаҳои ҳам навиштаи англисӣ мо дорем ва албатта, чун ин вожаҳо барои мо шумо нав ҳастанд, нав ба манзуре ки мо нав дар барномаи вожаварз онҳоро ба риштаи таҳлилу тафсир мекашем, барои ҳамин гоҳо ибораҳои англисӣ, гоҳо ибораҳои русӣ, гунаҳои русияшро албатта дар ин ҷо меорем. Хуб, Ҳумоюн, марҳамат, чӣ гуфтанд атрофи конный туризм корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ва албатта ҳуши маснуӣ? Атрофи ин калима ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсу андешаҳо зиёд буданд. Иршод Сулаймонӣ боз ҳам пешниҳод кардааст, ки конный туризм, яъне ки гардишгарии саворкорӣ номида шавад. Умед Ҷайҳонӣ гуфтааст, ки конный туризм гардишгарии аспсаворӣ шавад. Далер Вализода пешниҳод кардааст, ки гардишгарии чобуксаворӣ. Султон Гулов гуфтааст, ки гаштугузори аспсаворӣ. Баҳодур Раҳимов гуфтааст, ки гардишгарии саворкорӣ. Ҳуши сунъӣ чунин пешниҳод кард: калимаи конный туризм маънои сайёҳат бо асп, яъне гаштугузор ва сайёҳати фароғатӣ ё варзишӣ бо истифода аз аспро дорад. Тарҷумаи он бо забони тоҷикӣ туризми аспсаворӣ. Бештар дар ин услуб ва расмӣ ва ин ки журналистикӣ хуб истифода мешавад. Бо забони форсӣ аспсавории фароғатӣ ё ин ки туризми аспсаворӣ пешниҳод шудааст. Ташаккур аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ барои пешниҳоди ин андешаҳо. Мана конный туризм, дар ин ҷо гунаҳои хуба пешниҳод карданд. Бобомурод, хоҳиш мекардам, як маротиб дигар шумо шарҳро мегуфтед, конный туризмро мухтасаран, баъдан суҳбатро идома медодем. Дуруст, раҳмат ба шунавандагон ва онҳое, ки фикру андешаҳои худро гуфтанд. Аспсаворӣ, аспсайёҳӣ мо тарҷума кардем. Аспсайёҳӣ. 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 Конный туризм. Ҳозир мо ҳамин, мо барои ҳамин калимаро ҳозир мондем, барое ки бисёр калимаи зебо, ширин, аспсайёҳӣ. Аспсайёҳӣ. Ҳозир мо ҳаминро мешунавем, лекин дар намуди ҳамин аспсайёҳӣ, варзиши сайёҳӣ, мо фақат инҷо гап дар сари асп намеравад, чунки дар намуди варзиши сайёҳӣ аз намуди аспсаворӣ дохил мешавад дар ин ҷо рафтан бо шутур, масалан, рафтан бо хар ва дигар намудҳое, ки чорпо ҳастанд, яъне саворӣ. Метавонем, ки ба ин намудҳо мо аз як ҷо ба як ҷо равем. Не, мошин, ин автотуризм. Автотуризм ин намуди сайёҳӣ, яъне автотуризм тарҷума шуда. Мо баъдтар дар барномаҳои дигар дар ин бора гуфтем. Бигзор, ин яъне автотуризм ҷудо, аммо ба хар, ба асп, ба уштур, ҳама ин рафтагӣ дохил мешавад ба ҳайвон. Асп чӣ мегем? Дар маҷмӯъ, агар мо ҳамаи, масалан, ба истилоҳи, масалан, камазу мототсикла, агар ҳамаи инҳоро ҷамъ кунем, нақлиёт аст, дуруст? Ҳамаи, масалан, хару аспа ҷамъ кунем, инҳо ҳайвонанд. Чорпо, ки ҳамаи оное, ки бо чорпо бай мекунанд, бо чорпое, ки, масалан, саворӣ ҳастанд, Яъне инора ҳамаша мегӯем, ки асп сайёҳӣ. Асп сайёҳӣ. Асп сайёҳӣ, яъне кони. Инҷа тарҷумаи таҳтуллафзӣ шудааст, яъне кон. Мо ҳамин, яъне ки масалан мо роҳнавардӣ мегӯем. Вақте роҳнавардӣ мегӯем, мо фақат бо ёрии худ мо як ҷоро убур мекунем, яъне сайёҳат мекунем бо воситаи, масалан, худамон. Мо ягон чиз истифода намебарем. Агар авто шид, вело шид, агар вело бо велосипед, масалан, авто бо мошин. Ва дар ин ҷо кони туризм дар бар мегирад ҳамаи он чизҳое, ки саворӣ, яъне агар гӯем, бо ҳайвонҳо, мисол, савории, мисол, ҳайвонҳо. Барои ҳамин дар ин ҷо ё ки сайёҳии саворӣ, ё ки асп сайёҳӣ, ҳамин як. Намешавад як калимаи зебои, масалан, ин агар бигем, ки чӣ гуфтем ҳозир, асп сайёҳӣ. Асп сайёҳӣ, ин мо гирифтем, як истилоҳ сохтем, дуруст, аз кони туризм. Агар бигем, ки гардишгарии савори асп. Ҷумла шуд. Ибора, инам ибора аст: гардишгарии савори асп, гардишгарии савори аспӣ. Савор бар асп. Ё ки савора гардишгарии аспӣ. Гап сари чӣ меравад? Гап сари ин меравад. Асп савора гардишгарӣ. Гапатон 100%, Нуралӣ, гапатон 100% дуруст, лекин ҳамин мутахассис бисёр нозукӣ ҳамин истилоҳа гуфтаанд. Дар минтақаи мо, Тоҷикистони мо, ва умуман дар ҳамин марзу буми, ҳатто кишварҳои ҳамзабони мо, вақте, масалан, ба кӯҳнавардӣ тариқи саворакорӣ ё саворагардӣ мехоҳанд сайёҳӣ ё гардишгарӣ кунанд, унҷо ҷое мешавад, ки бо шутур раванд, ҷое мешавад, ки бо асп. Мана дар тарафҳои Ҳафткул, то ҷое мо медонем, туристҳо аспа куҷо доранд? Фақат бо хар бале бале таъмин мекунанд, чунки хоҳе нахоҳе унҷа бозори хар дорад, мардум хар дорад, як нақлиёти саворагӣ. Барои ҳамин ина мо бояд асп сайёҳӣ гӯем, агар маҳдуд мешавад. Ва аз гуфти шумо, аз таҳтуллафз будани ибора, истилоҳ, ки худаш маҳдудтар асту хай, дар мисол кӯҳистонҳои Аврупо ё ин ки Русия танҳо бо асп мумкин, лекин дар мо шутуру хару бо ягон ҳайвони дигар. Ана барои ҳамин мо зарур мешуморем, ки инро сайёҳии саворкорӣ ё саворагардӣ ё гардишгарии саворагардӣ гӯем, ки саворагард аллакай мо медонем, ки саворагард чи асп, чи хар, чи шутур, ин вақти савора ҳаст. Дуруст. Устод, баъд савора ки шуд, аллакай дар маҷмӯъ гӯем, вай ҳама чиза савори худ дар мошин, савори. Барои ин бине, ки устод, як нозукиш дар ҳаминҷа аст, ки ҳаминҷа калимаи асп ҳаст, яъне ҳамин асп ифодакунандаи ҳамун ҳайвонҳои чорпое ҳастанд, ки кас, масалан, ба онҳо шишта ба сайёҳат мебирояд. Аз ин рӯ мо фикр мекунем, ки бояд дар сохтани ё ибора ё сохтани, масалан, истилоҳ ки бошад, ҳатман дар унҷа калимаи асп бояд бошад, устод. Ҳамин калимаи як чиза фаҳмида. Мафҳуми савораро пур кардааст. Ана акнун, Нуралӣ, гӯш кунед, нозукӣ дар ҳамин. Савора гардишгарӣ мегӯем, тамом. Нозукиаш дар ҳамин аст, ки вақте мо гуфтем, ки бо чорвои чорпо саворагӣ мекунем, мо савора мегӯем. Ҳамун пасванди а ба ҳамин ҳайвоное, ки гӯем, роли нақлиёта мебозанд, пасванди а қати савора. Ҳозир дорем савора гуфта мошина, лекин савора қариб ки дар мошин аллакай дуруст намегирад, барое ки мо асп савора, хар савора, уштур савора метавонем гӯем, чунки савораи асп будем, лекин мошин савор диде. Агар саворӣ бигем чи, устод? Саворӣ ҳамаша ифода мекунад, ҳамаша. Мисол, аз суворӣ биомӯз, харсуворӣ биомӯз, ин як вай. Лекин мо гуфта истодем, ки сайёҳии ана асп, асп гуфтан дар кор не дар ин истилоҳ. Калимаи савора ё савора истифода бурдан дар. Хуб, мана чӣ истифода бурдан? Хуб, саворгардишгарӣ мешавад набошад? 100% гапатон дуруст. Саворгардишгарӣ. Агар савора сайёҳӣ гӯем чӣ? Савора сайёҳӣ ҳам мешавад. Барое ки чунки мо бояд ки сайёҳиро бояд дар ин ҷо монем. Баъд гап дар саре ки агар мусобиқа ҷа гап дар сари варзиш, варзиш рафта истодааст, варзишҳои варзиши сайёҳӣ. Агар мо аз намуди масалан дар ягон ҷое ки бошем, масалан уштур мусобиқа монем, агар масалан мо гӯем ки бо уштур мо меравем, масалан ки 10 километр пештар меравад. Агар мо ҳаминро дар ягон ҷо мусобиқа агар ташкил кунем, масалан мо онро хоҳу нохоҳ кони туризм мегӯянд дар дигар ҷойҳо. Кони яъне ба маъние ки савора сайёҳӣ ё ки ба марказ ё ки барди қутос ё ки дигар чизҳое ки савора меянд, ҳамаи онҳоро дар федератсияи байналмилалӣ дар дигар ҷо, масалан Қазоқистон, Россия, дигар ҷоҳо кони туризм аст. Чӣ нависам? Дар такя савора гардишгарӣ, дар такя боз ба ҳамун савора сайёҳӣ, романи Майн Рид, савораи бесар, савораи бесар, охи савораи бесар, ҳамин савора сайёҳӣ, савора сайёҳӣ ва савора гардишгарӣ, савора гардишгарӣ, савора сайёҳӣ ва сайёҳии саворагардӣ. Масалан, амин касе дар деҳа сайёҳӣ саворагардӣ вай кардагӣ бошад ку ҳама ҳолатода саворагардӣ, мо ягон ҷо мерафтем, мепурсиданд ки масалан савораи пиёда, ҳатман унҷа дар зеҳни уно нест ки ту ба мошин омадагӣ, ҳатман уно улоға дар назар дорад ки ё савори асп омад ё савора, савора дар бештари маврид аспа дар назар дорад. Аксар масалан дар деҳа дар ин ҳамин ҷиҳат нигоҳ мекунад ва дар зеҳни мардум асп аст. Хуб, қабул кардем. Кони туризм савора гардишгарӣ, савора сайёҳӣ ва сайёҳии саворагардӣ. Хуб, дӯстони азиз арҷманд, бо оне ки мо ибораи кони туризмро саворагардишгарӣ ва савора сайёҳӣ ва инчунин сайёҳии саворагардӣ унвон кардем, расидем ба поёни барномаи вожаварз ва аз меҳмонони азиз арҷманд барои ширкаташон дар барнома изҳори сипос мекунем. Ҳамчунин аз ҳумоюн ва корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ҳуши маснуӣ ҳам изҳори сипос. Дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи вожаварз ба анҷом мерасад. Хайр.